Hammaga salom alaykum barodalar, xush omading ба канали SM Sharipov ва бо шумо ҳастам ман автори канал Муҳаммад Sharipov. Видеои имрӯза дар бораи сафар дар замон. Агар ки видеои динагиро шумо тамошо карда бошен, дар бораи сафар дар замон буд ва ман дар охириш гуфтам ки ин давом дорад. Яъне ки ин давоми ҳамин барномае. Ва чӣ хеле ки шумо медонед бародаро, як чанд рӯз шид ки ман эълон кардагим байни подписчикода ҳар ҳафта 5000 рубли тақсим карда мешава байни се нафарда ва барои кор кардан чӣ кор бояд кунӣ? Просто касе ки подписатсия лайк мемуна, комментария менависона, бигем иштирок кардага, просто так сум додан дар кор нест, ягон билет хардан дар кор нест. Ва чуни як иқдоми дигарам бародаре ки канали Салом Тиҷи буд, ма дар видеои пешинам гуфтам ки чӣ хел ба канали дар омада подписатсия мекунен, телеграм каналаш дар видеоҳошо тамошо мекунен, закрити телеграм канале. Яъне ки ин бародарам ба мисли ҳамин кори мавори байни подписчикош мекуна, лекин бои калонтару қиматтар. Яъне ки 4 та путёвкаи ҳаҷ байни подписчикош тақсим мекунам. вақте ки подписчикош дар телеграм канал 5000 шид. Як порчаи видеоша мемонам бародаро аз ин канал бинен, шинос шавен. ҳоло мо бо шумо тасаввур мекунем ки бо сайёраи замин чӣ мешавад агар тамоми инсоният дар як лаҳза нест шавад. ва маълумоти бештар ва чӣ гуна дар каналаш обуна шидан ма дар видеоурок кардагим дар телеграм канали ма ҳастай. Ссилкааш дар комментарияи ҳамин видео, ссилкаи ин бародарам ва ссилкаи телеграм канали ма бидоред тамошо кунед. Оғоз мекунем видеоро. Аммо шумо боша агар ки ба замонам сафар карда натонем, метонем тавассути самолёт бо ёрии ширкати Парвоз Авиа ба дигар кишварҳои ҷаҳон сафар кунем. Ва ҳамчунин ин бародаро ба шумо кӯмак мерасонанд барои гузаштани граница барои тақ кардани ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратии хитон дар Федератсияи Русия. Метонед шумо сарҳад бигзарен ба мошин, агар ки мушкилӣ боша ба мошин дар он вақт инҳо шуморо ба самолёт мегзаронанд ё ин ки дигар роҳша ба шумо пешниҳод мекунанд ки қулай боша. Маълумоти бештар бо рақамҳои боло экран. Бо диққат бошен, гӯш кунед, лайку, подписатсия так. Конечно. Огоҳӣ аз ҳуҷуми огоҳӣ аз ҳуҷуми инопланетянинҳо. моҳи октябри соли 2017 полисҳои амрикоии штати Вайоминг хабар меёбанд дар бораи як шахсе ки сафар дар замон метавона карда. ӯ худша муаррифӣ мекунад ҳамчун Брайан Ҷонсон ва мегӯяд ки вазифаи ӯ наҷот додани одамизодае. яъне ки ӯ мегӯяд ки ба замони мо сафар кардага, яъне ки имрӯз не, ӯ ба соли 2017 сафар кардага аз соли 2045 ва ӯра роҳӣ кардаган инопланетянино, то ки хабар бита аз ҳуҷуми инопланетянино ба зоти одам. Так, нелогично шид, а? Бо худи инопланетянино роҳӣ кардиян ки барои хабар бикашен ки мо ҳуҷумтон мекунем. Смисл в чём? Як гурӯҳи инопланетянино бизӣ мекунанд дар бораи дигар инопланетянино ки и одам барава бизӣ кунад барои ҳамуо. Яъне ки бо бидай беғарз ай гурӯҳи хайхмонам дорем ку мисолна бо одамое ки дар планетаи дар сайёраи замин зиндагӣ мекунанд қатъиш меҷанганд ку. Мақсад чӣ хеле ки лангули рафт дар бораи ма бизӣ кад Аюбда мисол нем хеле ҳолат мешавад. Лангари ту гуфтӣ ки барои Сем Шарипов ҳамун мултике ки медура дар эфирои хоино занги мултик гап мезанад, ту гуфтӣ ки Сем Шарипов. Ман гуфтам ки гуфтма дар бо бида як гурӯҳи дигаи як планетаи дига ки ӯ инопланетянинсош ганда будиян ва ӯ мехостиянд ки ба замин ҳуҷум кунанд ва ин хубакош одама роҳӣ мекунанд, мегӯяд ки бира одаморо хабар бите. яъне ки дар инҷа бо савол мешавад ки хоб хай подожди. яъне ки ӯра инопланетянинсо роҳӣ кардан барои ҳуҷуми дигар инопланетянинои баъд хабар бита одамода. Пас ин одам дар дуруни инопланетянино чӣ кор мекард дар соли 2046? иам бо логикара мешкана камтарак, лекин ба ғарзаи оне ки ин логикара и тарафаш мешкана, дигар тарафиш ҳастае ки ин мегӯяд ки бояд ба соли 2018 сафар мекард, лекин ҳамун мошини сафар дар замонаш чӣ хеле мешавад ки дури баъд мегзара мерава ва и аюдаи кор намебарояд. яъне ки тормозош нақабида ба фикри мошини сафар дар замонаш гузашта рафта. ҷолибиш ин нест, ҷолибиш онае ки ин одам бӯи арақ мекард. биён буд. яъне ки вақте ки полисҳо аз ӯ мепурсанд ки ти чӣ ба бӯи арақ мекунӣ алкаш, ну хай алкаш меганша, уша ман намедонам чӣ гуфтиянша, ва и бояд ки худша соф кунад ку, мегарда мегӯяд ки ӯра инопланетянинсо арақ додиян. Да что ты, черт побери, такое несешь? ӯра инопланетянино арақ додиянд то ки ҳамин сафар дар замон хубтар бигзара, осонтар бигзара барои ӯ. Дурӯғгӯ гуфтан ки дар зуромат бувад, нагуфтан ки дамбадам бувад. бале, чӣ хеле ки барои шумо маълума, барои ман, барои ӯ полисейскиҳоам беақл нестанд, ин на ба мисли он ҳолати ба назар мерасед ки ин рост мегӯяд.
просто ялкашай. Дар натиҷа ӯро дастгир мекунанд полисҳо ва дар бизхона, то есть ки дар обезьянка мепартоянд, то ки ба ҳуш биёя, баъдан яшта дакуниш бизананд ҷо уштиям. равем ба ширкати шифофармо барои массажи бепул, ҳиҷомаи бепул, фитобочкаи бепул ва ҳамчунин дӯстои бародаро доранд дороҳои гиёҳӣ барои фарбеҳо ки мехоҳанд лоғар шаванд, барои лоғаро ки мехоҳанд фарбе шаванд, ҳамчунин шахсое ки простатит доранд ва дигар бемориҳо бо дороҳои гиёҳӣ. Марҳамат, ширкати шифофармо. чӣ хеле ки мо медонем ҳастаи сафар дар замон ва ҳастаи сафар дар макон. Мову шумо як таира карда метонем. Сафар дар маконша. Но сафар дар замонш таҷа проблем не. Лекин гап мезанем дар бораи ҳолат дигари сарбози испониёӣ ки сафар карда дар макону замон. ҳад ва варном када риски. Ин ҳолат рух додагия бо яке аз сарбозҳои испониёӣ бо номи Хилперес. яъне ки одам пайдо мешавад дар майдони Пласа Майор дар Мехико октябри соли 593. дар вақт ҳолати ӯ на он қадар хуб буд ва хабар метаҳад ки мешиноса губернатор Манила ва хабар метаҳад губернатор Манила ба қатл расонидагианд 25 октябри 593 соли 1593. ҷолибиш дар он ки полис ба ӯ хабар метаҳад ки ҳоло 24 октябр баъдан ӯро дастгир мекунанд барои ҷодугарӣ. Причём тут ҷодугарӣ ҳама переворот шуда? Да, конечно. Акун ҷои ҷолибиш тақрибан баъди 2 моҳ аз Манил як карабл шино мекунад ва ба шаҳрвандо хабар метаҳад ки дар аслам губернатор ба қатл расонида шудагӣ буд 25 октябр. Как такое возможно? Так, дар инҷа ҷолибиш он мешавад ки и одам дар бораи марги ӯ гуфтагӣ буд, лекин 24 гуфтагӣ буд ки ӯ 25 мембра мекушанша. Ва албатта ки ин кор ҷолиб мешава ва дар вақти тафтишот яке аз одамҳое ки дар ҳамин карабл буда ба полис хабар метаҳад ки ҳамин одама Хилпереса 23 числа дар Манил дидагиад. лекин ҷолибиш дар инҷа онае ки ин кор имкон надошт, чунки аллакай рӯзи 24 и одам дар Мехико буд. Чӣ хеле ки мо медонем ба полис хабар дод ки 25 мекушанша. Так, дар инҷа як фикр дига кунем ки хай ягон имкон доштае ки худаш сафар кардай, мисол 23 дар уҷа будай, 24 омадай, ягон хеле тез омадай, хай ягон ёфта ягон хари тезрав. Худша нагор кунем дар ҳамин кор ки агар ки ин медонист ки 25 мекушанса, значит ки худаш кушташа, но мо наметонем хеле кор карда. Барои чӣ? Барои хотири ки 24 и дар инҷа буд дар бораи маргаш хабар дода, худша дастгир кардан. То есть ки 25 просто наметонисти ин кора карда. Агар бигем ки 24 23 дар онҷа буду куштаг, лекин маргша 25 ба ёфтан. Не охи одамое ки омадан гуфтанд ки мас 25 куштанша. Ай ҳама кори осонш. Просто медонист дар бораи маргаш, дар бораи нақшаи қотил ки 25 мекушанша. Мо омад гуфт ки мекушанша. Яъне ки дар бораи нақшара просто нақл кард. Логически фикр кунем, просто нақшаи куштора медонист, пешакӣ гуфт тамом. Шумо бошен чӣ фикр дорен? Оё и просто нақша буд ки ӯ медонист ва ба полис гуфт, ё ин ки реална сафар дар малкону замон кардагиад? вохӯри Эдвард Мейер бо НЛО. Эдвард Алберт Мейер як фермер буд дар Швейтсария. ӯ мегӯяд ки ба ғайр аз оне ки фермер кор мекунад, бо ҳаёти хеле ҳам ҷолиб гузарондагиае. миёни солҳои 42 75 якчанд маротиба алоқа дошт бо инопланетянинҳо. алоқа суҳбат мекарданд. ҷинсӣ не, телефонӣ не. иша ма аниқ намедонам. Не, телефониша аниқ медонам ки неу, не ки уша намедонам аниқ. ва бале бардор, и одам ба фикрам ки ба ғайр аз вохӯрӣ бо инопланетянино бо сафар дар замонам карда метонистай, мумкин барои он хотире ки фаҳмидае ки ҳоло ма дар ҳамиҷа мегӯм ки где ваши доказательства, яъне ки мепурса аз инопланетянино ки ба ӯ ягон далил битанд, то ки боварш кунанд дигаро ки ӯ бо инопланетянинҳо алоқа дошт. ва албатта ки дархости ӯро инопланетянино рад мекунанд ва мегӯянд ки мо намехоҳем ки бо култураи шумо, бо расму оини шумо дахолат кунем. То доказательства, то факта биёр. Причём даже дахолат кардан бо расму оини мо лангулии чӣ то? Ай гап мегирезӣ. Факт биёр. Факт.
макинета чикор дорам? Ма факт қатъӣ кор мекунам. Вот именно, мата факти дар конест, ма галауни. лекин Эдвард фақат як чиз метавонад ҳамчун тасдиқи гапҳои худаш нишон бида. Якчанд сурате ки чизҳои ба мисли шарабраз ё ки ба мисли тавақлори дар осмон парвоз кардааст. Ва чунин суратҳо ман наметавонам ҳисоб кунам инра ҳамчун тасдиқ. Ва ба ғайр аз ин бародаро фаҳмидан дар кораи маънои калимаи худи НЛО чия. НЛО ин на ҳама ҳолат маънои инопланетяни надорад. НЛО расшифроват мешавад ҳамчун Н неопознанный, Л летающий тарелка. НЛТ шидаи? НЛО расшифровкаша бигум. НЛО. Н неопознанный, Л летающий, О объект. Неопознанный летающий объект. Яъне ки чизи парвозкунандаи номаълум, любой объект, яъне ки любой таҷҳизот, любой техникае ки парвоз мекунад, лекин маълум нест. Мисол мебини самолёт ин маълумай, ин неопознанный нест, ин НЛО намешавад. Мебини ин вертолётай. А мебини як чиз парвоз кардааст ки намедониш. Мисол мегирем дрон. ҳозир вертолётои пултакӣ ҳозир медонем, диди мефаҳмӣ ки ой дронай. Агар ҳамин вақти нав баромаданаш медид, не ки ту дар вақт намедонистиш ки дронаи. Барои ту дрон НЛО ҳисоб мешид, барои он хотире ки ӯ неопознанае барои ту. Ҳаст ҳамин хел чизое ки действительно Амрико ҳамин хел аппаратҳо ба монанди шаҳрворӣ действительно месохтаянд, сохтагиянд ки дига одамо намедонанд ва барои истифодаи доимӣ нестай. Барои чӣ? Ман намедонам. Яъне ки чунин сурат доштани ӯ ҳоло ҳам доказати оне нестай ки ӯ бо инопланетянҳо кабз дагирад. Рудольф Фенц соли 1950 дар Амрико пайдо мешавад як шахсе ки хеле ҳам ғайриоддӣ либос пӯшидагӣ буд. ин одама дар Таймс-сквер мебинанд ки ба назар мерасид ба мисли ё ин ки пионай ё ин ки захмияй. Либосҳои бадани ӯ хеле ҳам кӯҳна буданд. Кӯҳна ба мақсади он не ки просто фарсуда шидагӣ, сол қати кӯҳна буданд ва ягон кас намедонист ки ин кияй ва аз куҷоай. Ӯ аз ҳиҷо пайдо мешавад, ранге ки чихеле ки терминатор бо раду барқ пайдо мешавад, ҳамин хел пайдо мешавад ки дар натиҷа таксӣ мезанаш ва мутаассифона дарҳол мембра дар ҷои ҳодиса. Дар вақти таҳқиқоти ҷасади ӯ пулис аз ҷайби ӯ дарёфт мекунад якчанд долларҳои солҳои кӯҳнара ва депозитни маркҳо ва як номаеро ки таърихаш соли 1876 буд ва ҳамчунин дарёфт карда мешавад аз ӯ якчанд визитни карточкаҳое ки номи ӯ дар ҷо сабт карда шудагиаст. Баъдан вақте ки полис ҷустуҷӯ мекунад номи ӯро дар база, ӯ мебинанд як делаи кӯҳнаи соли 1876 ки ин делаи кӯҳнаи соли 1876 дар бораи як одами гумшуда буд ки беному нишон гум шудагиай бо номи Рудольф Фенц. Яъне ки намуди зоҳирӣ ва либосҳош монанд буданд ба ҳамон описание ки дар вақти гум шудан дар ҳамон дела буд. Бо сару либосу намуди зоҳириша дар ҳамҷо ҷо кардагиянд, навистагиянд ки чӣ гуна намуд доранд. Ва соли 1950 одама мошин мезанад дар Таймс-сквер, мембра ҳамқилияй сару либосуш ва намуди зоҳириш. Так, подожди. Так иш метавонад рост бошад, значит? Не. Ишам ман на рад мекунам, на тасдиқ, барое ки далел камай. ҳозир яхе одам места фикр мекунад, мега бача қадар маълумот шаста ҳолиам далел камай. Бале бардорох, ман ҳамин хел одамам. Слишком талаботи сахт дорам барое ки як чиза 100% гуфтан нуқта монда, ман дар хеле ҳам бисёр далел дар корай. Ин масъалада камай бароям хотир ман на рад мекунам, на тасдиқ. Мошини католикии сафар дар замон. Франсуа Брюно як священники католикие. Яъне ки священник мега ки як олими итолиёӣ ба ӯ нақл кардагиа дар бораи мошине ки имкон метия сафар куна ҳам дар гузашта, ҳам дар оянда. Эхе бестем фикр кунем, мегем ки хай священник кайкуна набояд дурӯғ бигӯяд. Лекин вақте ки ба рамзия нигоҳ мекунӣ ки хича мулло мегира, ҳадисхон мегира, дурӯғ мега, мести фикр мекунӣ, мегӯӣ ки ин пат метавона дурӯғ бигӯяд. Агар рамзия дурӯғ намегуфт, мумкин ки даи бовар мекардем. Ин ай пишти ту, ин одам ай бовари мо буромад. Яъне ки мувофиқи гуфтаҳои ӯ гӯё ки 12 олим ихтироъ карда ва сохтагӣ бошанд мошинере ки имкон мета. Яъне ки мошин гуфта бардоро сразу бигум ин мошин не ки 4 баллон дора мерае. Яъне ки аппаратере ки имкон мета сафар дар замон кунанд ва барои тасдиқ кардан ҳатто ӯ опубликоват кардагиан якчанд расма. Яке аз ин расмҳо ҳолати распятияи Иисусе. Ва бале бардоро вақте ки мо ин кора мешнавем, резки и факташ дурӯғӣ мешавад, яъне ки ӯ факт доштай барои распятияи Иисус, не ки мо медонем ки ӯ распят набуд. Ва бале ҳамчунин
вақте ки таъққуд мегзаронанд маълум карда мешавад ки ин сурат сохтае дурогу ва баъдан бо ӯ як доказателствои дига меёра барои суханша бовар кардан стенограмма ки соли 169 пеш аз эраи мо навишта шудагиае не ки хушбахтона ишам сохта буд دروغگو گفتن که در ظلمات بود نگفتن که دم بدم بود аз ин мо ба хулосае меоем ки суханҳои гуфтаи и священник дурӯғ буд любой кор бояд ки як мақсад дошта бошад чӣ дар кора и одамда дурӯғ гуфтан пас рамзида чӣ дар кора дурӯғ гуфтан я ҳафтада я бур бугу ақалла اینا چک پیکو همه هست касб шонае фикротна дар комментария бинависем бародаро як бор дига хотиррасон мекунам шахсое ки дар ма подписатсанд лайк мемонанд комментария менависонанд ҳар ҳафта рӯзҳои душанбе 3 нафари ҳамин подписчико тавассути сайти рандомайзер ссилкаи видеоро мепартоем случайно интихоб мекунам ҳамихе 3 одама интихоб мекунем 5000 рубла тақсимшон мекунем бале 5000 рубл и суми калон нестай лекин просто так ба даст оварданаш ҳам қизиқайгу так что фикрот дар комментария бинависем бародаро лайк фаромӯш накунед ҳамада хайр то видеоҳои оянда